Значит, шумо фаҳмидем 7 сол пеш ки агар дар дохили шабакаҳои иҷтимоӣ фаъолият накунем, ҳама он қадар меҳнат, заҳмат ҳамаш бефоида мешавад. Шумо барои он қадар ҳаракат кардем ки дохили шабакаҳои иҷтимоӣ мардум дар сатҳи хизматрасонӣ шумо кору фаъолиятро нишон диҳед, то мардуме ки ба ҳамаи хизматрасонӣ ниёз доранд, хориҷа нараванд, дар ҳамаи ватани худшон, дар Тоҷикистони худмон омада масъала мушкилашон бартараф кунанд. Мошинашонро хубтар, беҳтар, камфор шавад. Обязательно. Барое ки ҳамин замон ҳар як замонда як замон айда. 100%. Фаҳмидед? Маҷбур. Барое ки ҳамун замонда нигоҳ карда кор кардан дар кора. Масалан, Талаботи бозор. як вақт одамо пиёда мегарданд, пиёда мегаштанд, баъд ба хар мегаштанд, ба асп мегаштанд, лекин ҳозир ба мошин гаштест, Самолёт гаштанист. ин чиз ҳамин замонда нигоҳ карда кор кардан дар кора. Замон ҳамин чиза талаб мекунад, ҳамин чиза кардан дар кора. Агар дар як ҷо истодӣ меғалтӣ. Дар як ҷо истодӣ намеисти дар ҷот, мефурӯй меравад. Барое ки мегзаранд, мераванд, ақиб дар замона дар як ҷо намеистад. Намеистад. Мо ҳамин ҳаракат мекунем ки гуфти гафо ай мо дар қафо намонем.